Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дабар монен дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен, вай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорем. Хеле ки мебинен имрӯз аэропорт Дамадедвада қарор дорем. Хеле буд ҳеҷ ка таъриф мон накарда буд, ин бародара билет гирифта будем, маҷбурш кардем ки бояд суханҳои хуб бига бай тафтиши ҳуҷҷат иншаллоҳ мепурсем билет чанқа гирифта буд мегем. Пешай видеора стар кардан рекламамон ин номерҳои мемонум, ин бародар границаи бара мебиёра, номерҳоро сахранед кунед, айҷои зиндагӣ мекардагитон мегирад. Айнои мо саломшон бигем. Ва ин номерҳое ки мондум барои билети ҳавопаймо ай киҷой ба киҷой дар кор мешава, ба дили пур метавонед ки харидорӣ кунед. Хоб, ассалому алейкум акаҷонам. Алейкум салом. Убитенҷи иншаллоҳ. Мешавад, шукри Аллоҳ. Дар YouTube диден моно ака? Албатта, бале. YouTube да диден? Билет гуфтан, бародар, бисёр одами хуб, билетҳоро гирифтем, ягон ҷой фаҳм. Диден хеле чеҳрам тағйираи машинакда монанд набуда. Ягон ҷой фиребгариш нестам. Раҳмат акаҷон, мисол вақте телефон мекунам, бигем авиакассам ҷавоб метиҳад, худам ҷавоб наметиҳам. Барои боварии ҳар як нафаре ки билет мехара, ай ҳаматон миннатдорум. Беҳтарин ай чизам. Чанд қа харидем ака? Билета 13500. 13500. Чанд рӯз пеш ака? 2 рӯз буд, 3 рӯз пеш гирифтем, иншоллоҳ ягон омадӣ ҷой гашти? Як саат хоҳиш ҳама. Розӣ охӣ. Пасадиш яъни шоте ки болая ки ягон каса яъни аэропорт қапида видео кардед. Албатта, албатта. Меша омад. Бале, иншаллоҳ. Лоб омад яка мақсад я нигоҳ карди сура ки тафтиши ҳуҷҷат буд, набуд, баъзеҳоро пурсидестам дан ё ки напурсидестам дан. Ҳозираҷа тенҷ буд, соз буд, шуд омаде, ягон пурсиш набуд. Бе ташвиш биёя, хай бо ягон касеш ки проблема дошта бошад, ҳастай бародарҳои мон ки иншаллоҳ ёрдам кунам ва нафарҳое ки тамошо доранд биҷиқан лайка неяка беҳтарин мешавад. Мақсад дар ҳар боро видео мекунам, бо як бародарам қатъӣ мегирем ки мақсад ҳами хичон гузаштагиан хичон бинанд, нафарҳое ки билет гиранд бигӯянд ки ягон ҷои фанди фревиш нест, ягон ҷои фиребгариш нест. Бе ташвиш, ба дили пур билет харидорӣ кунем гуфтиам гапо. Шумо дар роҳи сафед акаҷоном омаданда иншаллоҳ ай хидмон мегирӣ ё ки ҳами рафтагӣ тамом. Мо ҳами я ҳафта пас иншоллоҳ гашанг беҳтарин. Мардуми тоҷик, мардуми ғариб ё нафарҳое ки тамошо дорад, ягон кас нагуфт ки одамо чӣ неста. Ягон шидар кора ба ҳаққи як каси дига ганда гуфтам. Худшона эҳтиёт кунанд, Аллоҳ ҳамаша қувват бидиҳад. Худо ҳамаро нигаҳдор. Бале, шумо дар сабр, мо дар барори кор бошед. Гап